Салом алейкум, ҳабдаи майи соли 2026 мебошад. Мо имрӯз гелос шинӣ омадем шаҳри Ҳисор. Гелос шиндем, гелоси Лапинс. Мана ин гелосро бинед. Лапинс яке аз беҳтарин гелосҳои ҷаҳонӣ мебошад, ки нав дар Тоҷикистон ворид шудааст. Инро мо худохоҳад имсол зиёд мекунем ва фурӯш мебурорем ниҳолашро. Як ниҳолашро ман илтимос карда будам, барои ман мондагӣ буданд. Ман як ниҳолашро аз як ниҳол панҷарягашро чиндам. Тамошои надорад. Як 4 сола ниҳол 70-80 кило бастагӣ буда. Агар бисёр зиёд накунам, агар 50 кило бовар кунед. Ин худгардол кунанда мебошад. Гелосаш калон аст, ҳоли напухтааст. Рости гап, ҳоли напухтааст охира. Лекин ба ман гуфтан омада чинда барки бисёр гелосхор бисёр аст, ман омада чинда гирифта буда истодем. Ҳамдиёрон азиз, инро чиндаан, ман шумо гуфтам 25 сомонӣ фурӯхтан. Аз ҳамин ҷо дар бозор ба гумонам 40 сомон аст. Дӯстони азиз, аз ман агар кадоме хоҳад боғи Лапинс кунад, агар аз ман дархост кунед, ман ба шумо тайёр мекунам гелоси Лапинсро ва соли оянда не ва солаш 2 солда тайёр мешавад. Шумо мешинонед ва бо беҳтарин боғи гелос мешавад. Ин аст гелоси Лапинс. Ин донаро бинед. Ман ба шумо як донае ки мепазад бад нишон тиям ман ба шумо. Мана вақте ки мепазад ана хел мешавад. Ина бинед чиқадар калон аст. Ин оли хум аст. Хай мо чиндем, маҷбури чиндем бурдем. Ки мо гуфтам омадагӣ баред. Мана инош аллакай сиёҳ шуда истодааст. Оли камтар дига истад, бо сиёҳтар мешавад. Дар ёдтон гиред. Лапинс заказ кунед. Агар ман имсол овардам аз хориҷи кишвар, Лапинс ана ҳамин ва фурӯш мебурояд. Худгардол кунанда аст, бисёр мебандад, ҳар сол мебандад. Ба шакл дар рӯяшро ман ба шумо нишон метиҳам ва бовар кунед, гелос дар Тоҷикистон камчин аст, намерасад. Барои чи дар бозор 40 сум, 50 сум, 60 сум аст. Барои ки камчин аст, чизе ки кам аст, қимат мешавад. Ман мехоҳам албатта ин арзон шавад, албатта боғҳояш бисёр шавад. Дар Тоҷикистон гелос 5 сомон шавад. Лекин фикр намекунам ки 5 сомон шавад, не ки орзу мекунам ки 5 сомон шавад. Барои 5 сомон шудан боғҳоро бо бисёр кунем, бояд ин арзон шавад. Лекин барои деҳқон аз 15 сум арзон фурӯшад, агар ин аллакай чӣ гӯям беманфиат аст. Манфиатдор намешавад. Аз 15 сум арзон фурӯшад. Ин кораш кор дорад, ин бо хароҷот дорад. Мана ҳамдиёрон азиз, гелоси Лапинс. Артиша хӯрда бинам. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. бо ҳам қадар бомаза аст ки нагуфта намонад. Донаи дарунаш майдаҳак аст. Ва боз чӣ? очабача намешавад. Аз ҳама муҳимаш очабача намешавад. дар боронҳо, ман ҳамин боронҳое ки пуршида буд, намекафад, барф воридагӣ буда. бисёр гелосҳо набастанд, ин баст. яъне ки ба чандин муҳитҳо ин тобовар аст. зери барфам монда буд гулаш. ҳамдиёрон азиз, маъқул шудагӣ бошад, якта лайк монед, дар паноҳи худо бошед, аз ман дархост кунед. ман имсол ҳаракат мекунам, ниҳолашро биёрам ва дар фурӯш ниҳолашро монем бо ҳиде кадр. худо нигаҳбони шумо бошад.